Инам арамад хечбеки номери 1 нагем ки нагуфтен бачо кузуфи ҳамида ай сомонаи бохтар авто гарантия. Дӯстони азиз, кузуфуш ганда зурай мошина. Мошин бачо свети мокри асфалтай хечбеки тозатарин. Мошин то охири сола ҳуҷҷат дорад. Мотори 1.6 дӯстони азиз, люк дорад, абс дорад, балнош нав, чашкои заводской, айхидаш даже пломбои заводской ҳаст бачо. Номеракошам фасонака и туфай. Дӯстони азиз, мошина моҳика накарда овардиан, срочно фурӯшаи марамат тамошо кунед. Мошинча срочнягай тозай бачо. Балной пеш пачкай, акибош миёнай. Ина дутарак мегирам, хушрӯ бинен. Ягон ҷош кор надорад мошина. Ягон сарапина, парапина надорад. Абшивко тозак бачо. Чихолакошам хушрӯаки базебай. Ина марамат дӯстони азиз, коробка механика тарпида бачо ҳамаш кор мекунад. Мошинча идеал нест аст. Яъне люкуш электрония бачо, ҳамаш кор мекунад. Мақсад ки электрония дӯстони азиз, ҳамаш кор мекунад. Ина марамат, мактафон байтафон бачо, чизор тарпидаш тозаки хушрӯаки. Пробегшам камай. Балони ақиб миёна. Дӯстони азиз, хечбеки номери 1. Ина тамошо кунед. Боз нишонтон метавонед чашкора бинед чӣ тозай. Дӯстони азиз десен, бовар кунед пломбаи хичай, печатои хичай бовар кунед. Даже ҳама чизо ҳастай. Ягон али шидагӣ нестай. Ина мара бачо чашка тоза, печатои хичай дӯстони азиз. Радноя, кузуф тоза дӯстони азиз. Мошин 96 тоза. 3-4 моҳи дига бачо ҳуҷҷатам дорад. Свети мокри асфалта мошина моҳика накарда овардиан. Ягон ҷош кор надорад. На сарапида, на ягон харошдагӣ надорад. Ҳамин ду балони ақиб миёна фора нав мезанеша. Лабовоиш пачка ягон трешна прешна надорад. Мошин бачо 96 тоза. Дӯстони азиз, ин хали хечбекои 27000 30000 нест бачо. Ҳамин чизи қимат мегам беҳимат. Ҳамира бовар кунед 45 ам не, 50 ам не, 40 ам не, 34000 сомон. Бо камтар дига муомила мешава бачо. Кузуфуш ганда тоза. Мотор кор мекунад, ку бовар ки намефаҳмед. Моторуш бапше пас кор мекунад, хе чак заводид мешава. Пробегшам ка мошин 96 соли тоза, 96 сол бачо. Свети мокри асфалт. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён. Абс, люк, балон, ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чӣ дорад. Нархи мошин бачо 34000 сомон бо муомила савдо мешавад. Одамое ки айраи дур занг мезанед, нагӯед ки чанд мешава ахирш. Бен мошина ай пеш бинед, мошин хари конкрет набошем бачо. Мошина бинед пеш бинед. Агар ягон кузуфи безе бешед, ман таърифш намекунам дӯстони азиз. Мошин ганда тоза бовар кунед. Дар ҳамин қайд ки ман хечбек ки ман реклама кардам, ҳамин хечбек бовар ки худна маъқул шид. Мақсад ки зура дӯстони азиз состоянияш.